салом дӯстон, имрӯз мо дар бораи корҳои дар Эл Классико шуда ва ҷаҳони футбол суҳбат мекунем. Килиан Мбаппе яке аз бозингарони барҷаста ва истеъдодноки замони мо рекорди манфие гузошт ки ба ӯ фахр намеорад. Дар бозии охирин бо Барселона ҳамлагари Реал тавонист 8 маротиба ба офсайд афтад. Ин на танҳо натиҷаи бадтарин дар лигаи топ-5 дар 6 соли охир аст, балки рекорди шахсии худи Мбаппе низ мебошад. Пештар чунин дастоварде ба Карим Бензема тааллуқ дошт ки дар соли 2018 дар бозӣ бо Эйбар 7 маротиба ба офсайд афтода буд. Пас чӣ ба сари Мбаппе дар ин бозӣ омад? Шояд фишор ё танҳо рӯзи номуваффақ? Инро танҳо худи Мбаппе медонад. Агар хоҳед ки аз ҳамаи хабарҳои ҷолиб ва ғайриинтизор аз ҷаҳони футбол огаҳ бошед, ба канали телеграми мо ҳамроҳ шавед. Дар он ҷо мо хабарҳо ва таҳлилҳои эксклюзивиро ки дар ҷои дигар намеёбед гап мезанем. Ссилкаи телеграм канал дар описаниyaи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. Арсенал имконияти ислоҳ кардани хатогии худро пайдо мекунад ва метавонад фосиларо аз пешсаф кам кунад. Дастаи Микел Артета бо дасти худ арзиши ин бозиро баланд бардошт. ҳоло мусовӣ дар ин бозӣ ҳамчун натиҷаи ғайриқаноатбахш қабул мешавад. Ливерпул метавонад худро озодтар ҳис кунад. ӯ пешсаф аст ва қоидаҳоро дикта мекунад. Арне Слот рекордҳоро мешиканад ва мухлисони Энфилдро ба худ мафтун мекунад. мураббӣ аз оғоз боварии худро зиёд кард ва дастааш бо эҳсосоти баланд барои ба даст овардани холҳо меравад. оё Арсенал метавонад қувваи ҳақиқии худро нишон диҳад? Тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. дар варзишгоҳи пур аз тамошобинони Сантьяго Бернабеу ҳангомот баланд шуд вақте ки истеъдоди ҷавони Барселона Ламин Ямал голи севюми дастаи худро дар бозӣ бо Реал зад. таркиши эҳсосот дар майдон ва тамошобинон бо ҳодисаи нохуш халалдор шуд. аз қатори аввал дар суроғаи Ямал таҳқирҳои нажодӣ садо доданд. ин суханон ки дар наворҳо сабт шуданд ба зудӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуда мавҷи норозигии ҷомеаи футболии ҷаҳонро ба вуҷуд оварданд. Реал фавран чунин рафторро маҳкум намуда таҳқиқотро оғоз кард то гунаҳкоронро пайдо ва ба ҷавобгарӣ кашад. ин ҳодиса боз як маротиба масъалаи нажодпарастӣ дар футболро бармеангезад ва зарурати мубориза бо табъизро дар ҳамаи сатҳҳо таъкид мекунад. бозии дишаба дар Сантьяго Бернабеу бори дигар ба мо хотиррасон кард ки бо вуҷуди ҳамаи дастовардҳо дар футбол мо ҳанӯз бо мушкилоте рӯбарӯ мешавем ки набояд дар варзиш ҷой дошта бошанд. Ламин Ямал бозингари ҷавони барҷастаи Барселона пас аз голи таъсирбахши худ қурбони таҳқирҳои нажодӣ шуд. шунидани чунин суханҳо дар варзишгоҳ ин як шок ва ғайриқобили қабул аст. Реал ҳодисаро фавран маҳкум карда таҳқиқотҳоро барои ҷазо додани гунаҳгорон оғоз намуд. ин як қадами муҳим аст ки нишон медиҳад ки клубҳо ин гуна рафторро дастгирӣ намекунанд ва омодаанд бозингарони худро ҳимоят кунанд. футбол бояд фазои муттаҳидкунанда ва илҳомбахш бошад, на макони нафрат. чунин ҳодисаҳо ба мо аҳамияти мубориза бо нажодпарастӣ хотиррасон мекунад. мо бояд кӯшиш кунем ки варзишгоҳҳо ҷое бошанд ки ҳар кас худро бехатар ва эҳтиромшуда ҳис кунад, новобаста аз асли худ ё ранги пӯсташ. ва ин дар ҳолест ки Ямал худ испанӣ аст ва барои кишвари худ ҷоми Евро бурд кардааст. бигзор ин ҳодиса барои ҳамаи мо дарс шавад ва ангезае барои тағйирот ки варзишро одилонатар ва фарогиртар гардонад. Эл Классико ҳамеша чизе бештар аз як бозии оддии футбол аст. ин рӯёрӯи принсипҳо, амбитсияҳо ва эҳсосот аст. рақобати охирини Реал ва Барселона боз инро tasdiq кард. дар маркази диққат бозингарони ҷавон Винисиус Ҷуниор ва Гави қарор гирифтанд. дар охири бозӣ вақте ки Барселона бо ҳисоби 4-0 пешсаф буд, Гави ба Винисиус фол кард. бозингари бразилиягӣ ки эҳсосоти худро нигоҳ надошт аз дувар талаб кард ки барои рақиб корти зард диҳад. Гави дар навбати худ аз фурсат истифода карда бо ишораҳои ҳисоби 4-0 ба Винисиус хотиррасон кард. Винисиус ки бо табиати худ маълум аст дар канор намонд ва ҷавоб дод ки рӯзи душанбе барои гирифтани тӯби тиллоӣ меравад. ин суханон на танҳо аз амбитсияҳои бозингарон балки аз шиддатнокие ки ҳамеша дар чунин бозиҳо вуҷуд дорад шаҳодат медоданд.
эл классико на танҳо бозӣ аст, балки майдони равшан кардани муносибатҳост. дар ин мавзӯъ Винисиус ва Гави як чақчақи хурди лафзӣ карданд. тасаввур кунед, Винисиус пас аз фол адолат талаб мекунад ва Гави ба ӯ ҳиссои бозиро хотиррасон мекунад ва Винисиус ба ҷои он ки ором шавад мегӯяд: ҳа, аммо рӯзи душанбе ман барои гирифтани туби тиллоӣ меравам. ин мисли он аст ки агар шумо дар буҷилбозӣ мағлуб шавед ва мегӯед: зато ман дар ланкабозӣ чемпион ҳастам. Винисиус албатта бо эҳсосот ва эътимоди худ маълум аст, аммо баъзан чунин менамояд ки ӯ бештар ба сохтани образ машғул аст, на ба бозӣ. дар чунин лаҳзаҳо муҳим аст ки дар хотир дорем ки футбол бозии дастаҷамъӣ аст ва баъзан беҳтар аст ба бозӣ диққат диҳем, на ба чақчақи лафзӣ. дунёи футбол бозам дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифтааст бо сабаби эҳтимоли трансфере ки метавонад тавозуни қувваҳоро дар футболи аврупо тағйир диҳад. манчестер сити ба Рафиня ҳамлагари Барселона ва тими миллии Бразилия таваҷҷӯҳи фаъол зоҳир мекунад, аммо клуби каталонӣ намехоҳад ба осонӣ аз яке аз бозингарони калидии худ ҷудо шавад. Рафиня ки замонҳои мушкилро дар Камп Nou паси сар кард, ҳоло дар шакли беҳтарин қарор дорад ва дар ҳайати Ханс-Дитер Флик ивазнашаванда аст. роҳбарияти Барселона фаъолона кор мекунад то шартномаи худро бо бразилиягӣ ки то июни соли 2027 тамом мешавад дароз кунад. дар ин мавсим Рафиня дар Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳо 14 бозӣ гузаронидааст, 10 гол зада ва 9 паси голӣ додааст. арзиши трансфери ӯ ба 60 миллион евро бовогузорӣ шудааст, аммо барои Барселона ӯ аз ин рақамҳо дида арзишаш баландтар аст. ҳамин тавр Манчестер Сити мехоҳад Рафиняро аз Барселона бигирад. ин мисли як ҳикояи классикии трансферҳои футболӣ садо медиҳад. ҳамин тавр не, аммо биёед аз тарафи дигар ба ин нигоҳ кунем. Рафиня танҳо як бозингар нест, балки ин як кашфи ҳақиқӣ барои Барса аст. пас аз ҳамаи мушкилие ки ӯ дар клуб паси сар кард, пешрафти ӯ таъсирбахш аст. 10 гол ва 9 паси голӣ дар 14 бозӣ ин шӯхӣ нест. ва дар ин ҷо савол пайдо мешавад: оё Барселона бояд ҳатто дар бораи фурӯши чунин бозингар фикр кунад? албатта 60 миллион евро маблағи кам нест, аммо оё онҳо метавонанд он энергияи ва шавқеро ки Рафиня ба майдон меорад иваз кунанд ва чӣ тавр ӯ бо бозии худ дигар бозингаронро илҳом мебахшад. ва фикри ман Барса бояд бо тамоми қувва барои ӯ истодагарӣ кунад, зеро дар футболи муосир чунин бозингарон хеле арзишманданд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.